اکنون من تنها برای دخترچه‌ام زندگی میکنم. 12 соли интизори ин филм аллакай байни тамошобинони синамои тоҷик маҳбубияти хоса пайдо кардааст. Бо талабу дархости мухлисони сершумор намоиши филм аз санаи 5 то 16 феврал дар театри давлатии мусиқии тамошобини ҷавон ба роҳ монда шуд ки ҳамарӯза соати 11 филм манзури бинандагон мегардад. Дар назар буд ки яке аз офарандагони нақши асосии филми 12 соли интизорӣ Муҳаммадалӣ Маҳмадов ки нақши падари фариштаро иҷро кардааст ба вилояти суғд аз ҷумла ба шаҳри Хуҷанд ташриф орад ва дар намоиш иштирок кунад. Аммо сафари ҳунарманд ба вақти дигар гузаронида шуд, зеро ӯ тибқи шартнома дар Қазоқистон қарор дорад. нақша доштем ки Муҳаммадалӣ Маҳмадов яке аз ҳунарманди маъруф ва офарандаи нақши асосии филми 12 соли интизорӣ санаи 7 дар шаҳри Хуҷанд, санаи 8 дар шаҳри Конибодон ва санаи 9 дар шаҳри Исфара меомаданд ва бо иштирокчиён бо тамошобинон ҳамсӯҳбат мешуданд. мутаассифона чун Муҳаммадалӣ Маҳмадов бо Қазоқфилм шартнома доштанд ва яку якбора даъват намуданд ба филм, яъне Қазоқистон рафтанд. аз ин хотир омада натавонистанд. ман аз тамошобинон, аз мухлисон ки интизори ин рӯз буданд маъзарат мехоҳам. қаблан филми 12 соли интизорӣ ки коргардони он Муҳиддини Музаффар асту дар он 15 нафар ҳунармандон нақшҳоро иҷро карданд дар қасри ҷавонон ба тамошобинон манзур гардида буд. ҳоло бошад тӯли чанд рӯз филми мазкур дар театри давлатии мусиқии тамошобини ҷавон ба намоиш гузошта мешавад. гурӯҳи хеле ҷавон аллакай чандин корҳои ба самон расонданд. аз ҷумла ман киное ки имрӯз дар театри мо ба намоиш рафта истодааст, намоиш дода шудааст 12 соли интизорӣ. бисёр филми олиҷаноб аз ҷиҳати мавзӯи мундариҷа, филми ниҳоят замонавӣ буда бевосита ҳаёти ҳамирӯзаи мардуми мо дар бар мегирад. ман бисёр хоҳиш мекардам аз шаҳрвандои азиз ки омода ин филма тамошо кунанд, зеро ин филм албатта барои тарбия, барои ҷаҳонбинӣ саҳми хеле босазо мегузорад ва мо низ ҳунармандои театри давлатии мусиқии тамошобини ҷавон ба номи Одилҷон Назаров дастгирӣ кардем. ман имрӯз ҳайати ҳунарии филма намоиш дода истодам. хушбахтона он аст ки мардум бо хоҳиши худ чипта харида мана вориди театр филма тамошо карда истоданд. ҷоиз ба қайд аст ки 12 соли интизорӣ дуввумин филми муассисаи давлатии суғдсинамо аст ки ҳанӯз соли гузашта қисмати аввали он дар кишвар намоиш дода шуда шакли комили филмро мухлисони синамо моҳи январ тамошо карданд. 12 соли интизорӣ тӯли 45 рӯз наворбардорӣ шуда муддати 6 моҳ танзим гардида хароҷоти он наздик 300 000 сомониро ташкил медиҳад. ҳоло суғдсинамо болои филми нав бо номи Тангно кор мекунад ки соли ҷорӣ манзури тамошобино мегардад. агар хоҳед ки аз филми хуби ватанӣ бархӯрдор бошед, филми 12 соли интизорӣ шуморо мунтазир аст. Рамзия Ҷураева, Харулло Хуҷаев, Азия.